фазои ютуби тоҷикӣ пур аз филмҳое гаштааст ки ба филм гуфтанашон забони кас намегардад. мутаассифона ҳар касе ки имрӯзҳо имконияти наворбардорӣ дорад пардохтааст ба филмбардорӣ. пул мул нест айтида. чӣ хел пул нест? ҳозир акак $100 барои ман доданта. гӯш кӣ пул мул нест айтида. чӣ хел фаҳмидӣ? мардак мара пула дод гуфта ки ҳами ба ки ҷура мехоҳа ба ҳам ҷура ба мара гуфта ки даҷи зда чи нате. наворҳои ғайрикасбӣ, ҳарзагуфторӣ ва забони кӯчагии ин филмҳо ҷуз хиёнат ба касби пуршарафи синамогарӣ ва меъёри забони адабии тоҷикӣ чизи дигаре нест. хиёл кардем ман мардакам. ман мардак нестам. ин ба ном коргардонҳо мехоҳанд ҷурмҳои худро бо он ки филмҳояшон хусусияти ҳаҷвӣ дорад пӯшонанд. дигар кор кардан наметавонам. сигарет надори андгунаҷон? филмҳои ҳаҷвӣ меофарем гуфта ҳар чизе ки ба забонашон меояд ба сценарияи филм ворид кардан мегиранд. ягон айб надорад газа дидаг нест. ай пеш белидон гузаштаги америкада. аслан фикр намекунам ки ин ба ном филмҳо сценарияи мушаххасе дошта бошанд, зеро ҳарфҳои пӯчу зимни наворбардорӣ бадоҳатан ба забон меовардагӣ дар онҳо бештар мушоҳида мешавад. ҳунарманди номвари тоҷик Тағоимурод Розиқов ки дар чандин филмҳои замони шӯравӣ ва даврони истиқлол нақшофарӣ кардааст, роҷеъ ба сатҳи ин филмҳо мегӯяд. ҳозир бисёр коргардонҳои худрӯӣ пайдо шуданд. ҷарроҳе ки масалан аз илми тиб хабар надорад ва ҳуқуқи ҷарроҳӣ кардан надорад. коргардонҳое ки мехоҳанд филм гиранд, мехоҳанд ки масалан филм офаранд, бояд ки аз ин касб каму беш бархурдор бошанд, набошад вай ба ягон ҳадафашон намерасанд. ин филмҳое ки мебаранд бисёрашон мана мебахшед, ман инҳое кино кардам деган. майли пул кор кардан дар ютуб боис шудааст ки аксарият аз ҳар мавзӯи ночиз филм сохтаву обрӯи филмофариро дар тоҷикистон ба қавле як тин кардан мехоҳанд. фақат як моҳи охир саҳифаи ютуби тоҷикӣ пур аз филмҳои пӯчу бемаъное чун хостгорӣ, тӯй муборак ва ғайра гардид ки мутаассифона тамошобинони зиёде ҳам доранд. ай телефони ҷурат занг намезани, ябор фикри мара намекунӣ? амеша нас моам наста нази баш аввал пурсӣ накардамта. бояд ҳатман вохӯрем. тинҷи буд гапи муҳим дорам, бояд маслиҳат кунем. майли агар чанд соли пеш ютуб набуду филмҳои бемантиқи баъзе ба ном филмофарон фақат дар дохили ҷумҳурӣ чарх мезад, вале имрӯз аз ютуб ҷаҳон ба ин филмҳо назар меафканаду имконияти беарзиш кардани филмофарӣ дар тоҷикистон бештар ба миён омадааст. агар дар таҳияи ин филмҳои пӯчу бемаъно фақат чанде аз ашхоси аз ин ҷода фарсахҳо дур саҳм медоштанд, гапи комилан дигар буд, вале имрӯз чеҳраҳои номдори театру синамои тоҷикро дар ин филмҳо машғули нақшофарӣ мебинем ки дардест бузургтар. духтари ман ягон дугонаи беодоб надорад. мошини худаш ҳаст, на нос мекашад, на сигарет. шарм намедорӣ? дар пешат акат истодааст. то акат зан нагирад, ту зан намегирӣ. ба як ном бурдани ин ҳунармандон шояд зарурат набошад, зеро фарҳангиён аллакай ҳис карданд ки гап сари чанд ҳунарманде меравад ки бо нақшофарӣ дар филмҳои кӯчагӣ ба ҳунари худ доғ оварданд. ҳунармандоне ки дар асл миёни сценарияи олӣ ва пӯчу бемаъно метавонанд фарқ бигзоранд. намедонам таҳиягарони ин филмҳои кӯчагӣ барои нақшофарӣ дар филмҳои сарсарияшон ба ҳунармандони шинохтаи мо чанд пул медиҳанд, вале ин мушаххас аст ки набояд бо 4 танга ҳунари худро хор карду ба санъати асили филмофарӣ дар тоҷикистон доғ овард. ҳарчӣ ки дар ин маврид аз ин ҳунармандони номоварамон ки ҳунари худро бо нақшофарӣ дар ин филмҳо ба хорӣ мекашанд пурсидем, баҳонаи асосӣ каммаошӣ ва холӣ будани фазои филмофарии асил аз ҷониби ниҳодҳои дахлдорро пеш оварданд. бонуи ҳунарманди тоҷик моҳпайкар ёрова ки ҳеҷ як филми тозанашро бе ҳузури ӯ тасаввур кардан ғайриимкон аст. барои нақшофарӣ дар ин филмҳои ғайрисатҳӣ сабабҳои худро пеш меорад. бо ин суханҳои шумо розӣ ҳастам. бале мешавад ҳолатое ки мо ҳунармандон меравем дар як филмҳои гӯем агар на он қадар
ба фикри мардум дар сатҳи боло аст, нақш меофарем, ба мо гонорари хуб метиҳанд. ба наздики як ҳамсояамон, яъне худаш дорухона дорад, гуфт ки апаҷон илтимос, инқадар ман шумо ҳурмат мекунам, мухлиси шумо ҳастам, филмҳои шуморо дидагӣ ҳастам, наход дар ҳамин гуна филм шумо нақш офаред. ҷавоби ман дуруст қабул кардам, ман эродро қабул мекунам, аммо ба ман $2,000 як моҳ тиҳанд, ман дар хона шишта худам интихоб мекунам ки дар кадом филм нақш офарам, дар кадомаш не. ман фарзанд дорам, ман набира дорам, бояд як чи хӯрам, ман бояд як чи пӯшам, ман ҳунарманд ҳастам, чун маро дар шаҳр бисёриё мебинанд. намешавад ки мисол моҳпайкар бо калошҳои даридагӣ, бо либоси ҷанда ба кӯча барояд. ин дуруст аст? холӣ будани ҷайби ҳунармандони театру синамои тоҷикро агар сабаб кунем, наметавонад баҳонаи асосӣ шавад, зеро боз ҳам нақшофарии ҳунармандонеро дар ин филмҳои ори аз маънӣ мебинем ки аз ҷиҳати молиявӣ таъмин ҳастанд. мутаассифона баъзе ашхоси шинохта ва чеҳраҳои номвари ҷодаи санъатамон баъзан дарк намекунанд ки ҳунари филмофарӣ масъулиятест бузургтар ва набояд онро бо нақшофарӣ дар филмҳои кӯчагиву сатҳи паст хор кард. мо баи аннағзбинӣ ку дӯстмурод не гул мурод мегӯем. ман ягон аруси беобрӯ нестам беҷаҳат фуром мере бо дугона чӣ мешава бача тари намешавад. ба таҳлили мо ҳамапазир шудани филмҳои ори аз маънӣ дар ютуби тоҷикӣ фаъол набудани коргардонҳои ҳирфавӣ мебошад. филмофарони муваффақ дар ютуб саҳифаи фаъол надоранд ва мушаххас аст ки имрӯзҳо шакли фитавии фурӯши филмҳо оҳиста оҳиста аз байн меравад ва интернети нисбатан фаъол тамошои фавриву саривақтиро дар ютубу дигар порталҳои наворпаҳнкунӣ фароҳам овардааст ва дигар ин ки ниҳодҳои филмтаҳиякунӣ барномаи мушаххаси вобаста ба вазъият таҳия кардани филмҳоро надоранд ва дар ин сурат ҳунармандони зиёде бекор мондаву ба муроҷиатҳои филмофарони кӯчагӣ розӣ мешаванд. фурсате фаро расидааст ки ниҳодҳои машғул ба таҳияву нашри филмҳои тоҷикӣ бозори филмофариро амиқ омӯзанд ва дар ин самт чораҳои фаврӣ андешанд. дигар ин ки ниҳодҳои назорати филмҳо саҳифаҳои филмпаҳнкунии ютуби тоҷикиро назорати ҷиддӣ намоянд ва нагузоранд ки онҳо ҳар чӣ ки мехоҳанд ба унвони филми тоҷикӣ нашр созанд. фарҳанги завқ номи барномаи мо буд ки дар пешниҳоди ман Бахтиёр Раҳмониён шунидед. обод бошед.